озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри Бухтар низ чун дигар шаҳру навоҳии кишвар дар сатҳи баланд баргузор гардид. ба гуфтаи масъулин ҳадаф аз гузарондани озмуни мазкур пеш аз ҳама дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, эҷоди мусиқии нав буд ки онҳо каме ҳам бошад дар ин кор муваффақ шуданд. Чун маҳз дар доираи ин озмун ҳунармандону истеъдодҳои ҷавон ки дар гӯшаю канори шаҳр дур аз назарҳо буданд, имрӯз ҷалб гаштаю истеъдодашонро манзури аҳли нишаст карданд. ақли сарвар бахти моро рехт чун дар қолабе, хуни мову хоки мо омехт бо ҳам то абад, маскани меҳру муҳаббат дӯстии ҷовидон, хоки пайвандии мо сайёраи нав мешавад. албатта ҳама ин дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки тӯли 3 сол мешавад ки озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар сатҳи баланд баргузор мегардад. чунин озмунҳо барои баланд бардоштани санъати миллии тоҷик як такони ҷиддие медиҳад ва мо фарҳангиёро доимо дар рӯҳияи баланд водор мекунад ки ҳамавақт саъю кӯшиш кунем ки чеҳраҳои навро дарёфт кунем. бояд гуфт ки дар ин рӯз ҳунармандони ҷавон, таронасароёну оҳангсозон бо беҳтарин дастовези хеш ҳар яке дар навбати худ аз рӯи шартҳои озмун бо маҳорати баланд баромад карда, аъзои ҳакамонро қаноатманд сохтанд то ба даври дигар роҳ ёбанд. Басунат Тошпулотов аз ҷумлаи онҳост. ӯ соли аввал аст ки дар ин озмун ширкат варзиду бо нишон додани маҳорати худ ба даври вилоятии озмуни имрӯза роҳ ёфт. гурӯҳи гитарнавозони мо гурӯҳи навтаъсис мебошад. ҳарчанде ки вақт кам буд, мо муддати 3 рӯз вақт доштем ки мо ҳамин мусиқиро обода карда дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи мо иштирок намоем. ман имрӯз дар озмун иштирок кардам ва хеле дар ҳаяҷон будам аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ ва ман дар ин озмун рохат ёфтам ба даври вилоятӣ ва хеле хурсанд ҳастам. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ки аз рӯи номинатсияи гуногун ташкилу гузаронида шуд, барои тамошобинон имкони хуберо фароҳам овард то лаҳзае бо дидани саҳнаҳои гуногун, таронаҳои ҷаззобу оҳангҳои форам ҳаловат баранд.